Ассалом тамошобинон, соза назен саломатиё хуба ина нигоҳ кунен ҳамқадар гулча майдои фасони оригинали доин гомадагиай ира бинен чӣ хушрувай хостум шумода навор гирифта нишонитиё мана марҳамат касседа дар корай ина метавонен дархост кунен ино 75 сомон буд либосаш ҳозир бошад 60 сомон шудагия як либосаш даки доставка аз ду либос болояй ду либосаш 120 сомон мешава нигоҳ кунен чӣ хушру мана беҳад фасонакай инаишам аҷоиботай манаи рангоша бинен чӣ хушру инаи мариам гулакоям ҳамаш ҳамин нарх шудагиай тамошо бинони азиз ина марамат касседа дар корай интихоб кунен даррава как шумода бурда доставка мекунанд мана беҳад хушруяке ё кам мондагиай дидестен духтаро ду се либоси мондагиай тамом манаи гулмайдора бинен охи ишаишта фасон мана ҳоз якчанд шабо мекушом нишонтон метиҳам як либос 60 сомон оригиналаш гули хушрувош мана гулои астаткам дора ма аксашда буд нишон дода будам арзон буд ҳозир тамом шудагай мешава бо астатка кишид бо ваям навор гирифтама шумода нишон метам ана иное ки дидестен мана марҳамат бори наван гулои фасонан ҳамаш гулои хушруви хадавоян мана 75 сомон мефурӯхтанд ҳозир як либоса 60 сомон шудагиай мана инаирам бинен духтаро чӣ хушрувай гули пеки иям кам мондагиай духтаро раст шотото нагирен мана ишаишта хушру инаи мариам гулакам ду либос мондай чанд либос мондагиай мана инаирам хушру мегиранд аранҷи бирӯзи хушру гирифтестиянку духтаро мана биненда чӣ фасонан баъд анаи гулча майдаша диден аз анами гул чандта расветкаай ира бинен чӣ хушруане гулмойдаои хушру марҳамат кадомеша интихоб мекунен ма рақамора мемонам дар рӯи экран муроҷиат кунен даррава как шумода доставка мекунанд ин кабутчам фасон буда диден кабутакшам хушру хулоса беҳтарин интихоби анамхе паплинакои доинги фасон мана беҳад хушруванд сиё гирифтаниен мисол ранга гирифтаниен ҳама ҳакаш ҳастай ҳамаш бори навай мана ира бинен охи чӣ хел гули хушрувай барои модару мана бинен аҷоибот гули фасонакай гулмайдаак мана и гулам фасонай хулоса ина умумӣ карда нишон метиҳам кадом намуди ами доинга мегирен скриншот кунен партоен дарав шумода доставка мекунен ини зардам хушру мегиранд тобистонда ини зардчам будай диден манаи оранҷивиам ҳастай гули пек манаи гули италиянкаям ҳастай ҳамаи ҳамино даятон боша 75 сом буд ҳозир боша 60 сомон шудагиай я либосаш ина интихоб кунен бурда шумода доставка мекунанд ина вайшам хушруай цветшам ира бинен қафошам нишонтон битим ина доингинам хеле ғавс хушру меша аллакай ҳама худаш медонам бо ба ҳар ҳол ина ма шумода нишон додам